илтимос хоҳиш мекунам муроҷиати Қурбоналӣ ба шумо бародари азиз, ҳамун шахсое ки саросимаен, яъне шуморо мефорад ки 2 сутка 3 суткада ракета бори мошин ҳай кина бирава бираса, хо да Москва боша, хо ай Москва да Тоҷикистон боша, хубтараш ки ба ман муроҷиат накунем бародари азиз. Ульяновский област да кадмое ки медонен М15 яъне 9 нафар шаҳрванди Тоҷикистон ба садама дучор мешава, сеташ аз дунё мегзарад. Догу бошед дар ҳақшон ва боқимондааш яъне бистарӣ мешаванд дар беморхона. Ҳамун шахсое ки ба +992 900 80 84 85 дар WhatsApp муроҷиат мекунед, ман худам ҷавоб медиҳам. Мано гуфта намона бародари азиз, видеоро то охирша тамошо кунед. ҳамун шахсое ки бисёртар ба мошинои сабукрав сафар мекунанд аз Федератсияи Россия шаҳри Москва ба Тоҷикистон, ё ин ки аз Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе ба Федератсияи Россия, хо ба автобус боша, хо ба мошини сабукрав, бо диққат гӯш кунед. Худи ҳамин рӯз буд ки занг задан ай Москва, яъне мошини сабукрав рафтеса дар Қазоқистон расиданд, соҳу саломат занг мезананд, ронандаҳо хом мераванд, тез ҳай намекунанд, мо 5-6 сутка раҳда мерем. این مقصد من نیست که یعنی رونالدو ای چی لذت براره که چه خیلی که بفراشون همون خیلی کنن، نه همش خط کنترل. مقصد که همون رونالدو یا ماشین سبکرو ده یا رونالدو اتوبوس ده دو تا رونالدو و یا هم آدمان مثل شما یعنی مونده میشون. من همه وقت رونالدو را میگم که در جای اول سوق سلامت برده رسوندنه، در جای اول. و ҷавонои ҳозира ҳастанд ки бисёртар хундарҷӯшанд, ягон бор ба раҳ рафтагӣ нестанд, вақте мераванд азоби раҳа мебинанд, баъд комментариҳода аққурат менависанд ва баъзе чандтаҳоша оварданд. мақсад шиштем суҳбат кардем қатъишон. дар ҳамин ҳолат мақсад намешиносанд, намедонанд, қатъи Қурбоналиам рафтагӣ нестанд, ай Қурбоналиам яъне харидорӣ кардагӣ нестанд чипта. фақат ай сабабе ки ман худман нишон медиҳам, ай ҳамин сабаб медонанд комментариҳои қабе менависанд. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем ки вақте ки дорен шароит, хубтараш ки муроҷиат кунед, билетҳои самолётам менависем ба нархи дастрас. билетҳои самолётам ҳастай ва ё ки қуввати ба мошину автобус рафта надорем, хубтараш муроҷиат накунем бародаро. автобус 4 суткаи ман ягон бор таъриф кардагӣ нестам. яъне мушкилиҳои хича дора, раҳаш мо мефурӯем, граница ба граница сумка мебардорем, мегзарем, мехӯрем. яъне як шикастани тии техника мешикана, мемона. шумо пеш аз оне ки сафар мекунед, бояд ҳамаи расчётша бигирем. автобусҳо ҳар ҳафта рӯзҳои душанбе, панҷшанбе аз ҷумҳурии Тоҷикистон мешава, аз шаҳри Душанбе рейсо ва аз Хуҷанд мешава рейсо сешанбе, ҷумъа ва аз Федератсияи Россия ҳар ҳафта рӯзҳои сешанбе, ҷумъа рейс мешава. Хуҷанд душанбе ва мошинои сабукрав ки бошад дар як ҳафта як рейс ё ду рейс мешава. мошино успед намекунад брава биён, хубтараш автобус аст. баъд шароит боша, билетҳои самолётам нархош пастшага муроҷиат кунед, билетҳои самолётам менависем. нафарое ки бисёртар савол метавонед, запрет дорем, виздотон маҳкамай, барои гузарондан мо намегзаронем, ягон сумам намегирем, барои гузарондан намебарем, саргардонам намекунем дар сарҳад, яъне дар границаҳо. ба ҳамин хотир муроҷиат накунем. бисёриҳо ҷавоб гаранти метӣ ака, гаранти метӣ, гаранти наметем барои гузарондан. мо фақат роҳгиро, суми роҳгироро меспорӣ, таваккал ба худо мекунӣ, рисковать фақат мерем, мебиёем. тамом бародаро. ин тестайёрара ки ман мемонам дар болои экран. хоҳишмандое ки мехоҳед дар ҷумҳурии Тоҷикистон кор фаъолият кунед, ин тестайёр дар шаҳри Ҳисор қарор дорад, дар бозори Нав. мо ягон каса реклама намекунем, яъне дар болош сум намемонем, ягон сум намегирем барои реклама карданмон. тестайёри худмай ба тамоми шароитша, дар дохилаш тамоми шароит аст. холодильник, аппарати шаурма, тостер, фритюрница, ҳама шароитҳош ҳаст. фақат медурой кор мекунӣ. харидори аниқ боша. маромад биё ай пеш бибин, тамошо кӯ. шароит надори чем ай Россия рафтана, чем ай азоб машаққат кашидана, хубтараш дар ҳамин дохили Тоҷикистон одами кормекардагида кор ҳаст. харидорӣ мекунед, точкатона меёвед, мемонед, кор мекунед, фаъолият мекунед. оилавӣ маромад занг занед, муроҷиат кунед. тестайёр барои шумо тайёр аст.